Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, як хабари хеле муҳим. Чӣ хеле ки медонед, ҳозир аз сабаби ҷанг дар Украина бисёр проблемаҳои калон шуда истоданд. Масалан, имрӯз YouTube барои Русия монетизатсияро кушт ва акнун канали мо ва дигар каналон аз YouTube пул кор карда наметавонанд ва онҳо метавонанд ки худи YouTube-ро пурра удалит кунанд. Барои ҳамин дӯстон, барои моро гум накардан ва наворҳои моро тамошо кардан, ба Telegram канали мо обуна шавед. Мабодо агар YouTube удалит шава, шумо метавонед наворҳои моро дар Telegram тамошо кунед. Ссилкаи Telegram дар описани видео ва дар якум комментарий закрепид шуда. Дӯстон, шахсоне ки моро дер боз мешиносанд медонанд ки ман аз соли 2017 блогерӣ мекунам ва шахсан худи ман ин намуди варзиш ва ин намуди наворҳоро хеле дӯст медорам. Барои ҳамин ман бе монетизатсия ва бо монетизатсия кори худро идома додан мегирам, чунки ман аз ин кор кайфият мебарам. Барои ҳамин дӯстон, дар чунин вақтҳои душвор моро дастгирӣ кунед, дар наворҳои мо лайк монед, комментаре аз 4-5 калима нависед, наворҳои моро ба дигарон тақсим кунед. боварӣ донем ки ба хости Аллоҳ ба наздикии ҳамаи ин душвориҳо паси сар мешавад ва миннатдорӣ беҳамтои худро ба ҳар яки шумо мерасонам дӯстон, ки ҳамавақт моро дастгирӣ мекунед. Акнун боша биёед навори имрӯзаро оғоз мекунем. Дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашед, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбешавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. Ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. имрӯз пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни муҳорибаи асосии турнири UFC 272 байни Колби Ковингтон ва Хорхе Масвидал баргузор гардид. Ва дӯстон, бояд гуфт ки пресс-конференсияи онҳо на он қадар ҷолиб буд. аз ҳамин сабаб мо қарор баровардем ки тарҷума намекунем, аммо муҳорибаи рӯбарӯ ва суханҳои онҳоро дар вақти рӯбарӯ пешкаш шумо мекунем. марҳамат, тамошо кунед. Чӣ истодӣ? Пештар биё. Наздиктар биё. ой, бубинед чӣ гуна бадҳайбат аст. ман дандонҳои туро мешиканам. дӯстон, хотиррасон мекунем ки турнири UFC 272 аллакай шаби 5 ба 6 март баргузор мегардад. чанд рӯз пеш ташкилоти Open FC расман эълон карданд ки ҷангвари тоҷик Фазлиддин Обидов рӯзи 20 март ба қафас бармегардад. аммо шаби гузашта маълум шуд ки турнире ки бояд рӯзи 20 март дар шаҳри Казан баргузор мегардид, аз сабаби ҷанг дар Украина барҳам хурд ва имрӯз хабар баромад ки Фазлиддин Обидов акнун муҳорибаи навбатии худро дар ташкилоти ACA Young Eagles мегузаронад. оиди чӣ сомонаи варзишии Спорт Тоҷикистон дар Инстаграм хабар дод. акнун Фазлиддин Обидов бо рекорди 6-2 муҳорибаи навбатии худро рӯзи 31 март дар шаҳри Грозный дар турнири ACA Young Eagles 26 зидди Али Сулейманов бо рекорди 5-1 хоҳад гузаронд. мо ба варзигари тоҷик омодагии хуби беосеб ва албаттаки ғалабаи дурахшон орзумандем. шаби гузашта ситораи UFC Ҳамзат Чимаев ба Амрико рафта расид ва ӯ аллакай бо президенти UFC Дана Вайт вохӯрӣ гузаронд. ҳамчунин Ҳамзат аз фурудгоҳи Лас Вегас ба рақиби навбатии худ Гилберт Бёрнс номае монд. ӯ ана ҳамин акси худро гузошта чунин навишт: акнун туро проблемаҳои калон интизор аст, Гилберт Бёрнс, навиштааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ҳамзат Чимаев ва Гилберт Бёрнс бояд ки рӯзи 9 апрел дар турнири UFC 273 баргузор гардад. ва дӯстон, бояд гуфт ки то ҳол бисёриҳо мегӯянд ки рақибони Ҳамзат сус буданд ва маҳз муҳориба зидди Гилберт Бёрнс сатҳи Ҳамзат Чимаевро нишон медиҳад. барои ҳамин дӯстон, аз шумо пурсиданем ки ба фикри худи шумо дар ин муҳориба кӣ ғолиб мешавад, Ҳамзат ё ин ки Бёрнс? ҳатман фикротонро нависен. мо боша мегзарем ба дигар хабар. чӣ хеле ки аз навори гузашта медонем, президенти UFC Дана Вайт гуфт ки муҳорибаи Ислам Махаҷев ва Бенил Дарюшро аз сари нав ташкил кардан мехоҳанд ва биён мебинем ки худи Дарюш дар ин бора чӣ фикр дорад. аз аввал ба ман гуфтанд ки баъди 4 моҳ тамрин карда метавонам, аммо баъд гуфтанд ки агар ҷарроҳӣ накунем ва ҳамаи кор бе ҷарроҳӣ хуб гузара, пас барои 100% барқарор шудан ба ман 6-8 ҳафта лозим мешавад. албатта ки ман муҳорибаи навбатии худро зидди Махачев дидан мехоҳам. барои ҳамин ман хеле хурсандам ки онҳо ин муҳорибаро ташкил мекунанд ва ба саҳнаи дигар мекучонанд.
ба ислам ғамхорӣ мекунем. боварӣ дорем ки ин корҳои шуда ӯро на он қадар хурсанд мекунанд. аммо барои ман ҳамаи кор хеле хуб шуда истодааст, то ин ки ин муҳорибаро гузаронам. мехоҳам ки 10 ҳафта тамрин кунам, агар ки чунин имконият ба ман диҳанд. агар вақти кам диҳанд, пас ман розиам, ягон проблема нест. 10 ҳафтаи тамрин бениҳоят хуб мешуд. моҳи июн ё июл беҳтарин муҳлат аст, гуфтааст Дариюш. дӯстон, ман бо суханҳои Дариюш розиам. ин муҳориба барои Дариюш хуб аст, аммо на барои ислам, чунки ӯ гунаҳгор нест ки Дариюш осеб гирифт. аммо ба ҳар ҳол ӯ бояд ки бо ҳамаи ин шахсон муҳориба гузаронад, агар ки чемпион шудан хоҳад. барои ҳамин дӯстон фикр мекунем ки ин муҳориба баргузор мегардад ва агар ки ислам пирӯз шавад, пас аниқ ӯ довталаб мешавад. шумо чӣ фикр доред дӯстон? ҳатман фикротонро нависед. дар канали мо обуна шавед. то бозид хонободу сарбаланд бошед.